Ассалому алейкум дӯстони азиз. И дакиҷи видео кундаи хонаи нахели мавҷак метия. Дӯстони азиз, касоне ки мехоҳед дар ширкати атомӣ кор кунед ва дар видеои гузашта гуфтем пай хусусият номерои худамон духтаро кадомере ки ман тавсия метам ин группаи хидмат. Ман фақат группаи хидмат реклама мекунам. ба хотире ки кори ман одамбиёрия ва ман одаморо миёрам, ҳамкором мефаҳмонанд ва якҷоя мо кор мекунем. ҳар кас функсияи худша дорад. Барои ҳамин команда меган. Ҳар кас ҳар кора ба уҳда мегирад ва дар якҷоягӣ команда мешавад. Агар хоҳед дар командаи мо кор кардан, марҳамат, рақамҳои хайриро мемонам. Будроен бинависен оиди кор. Шумо дар хушрӯ мефаҳмонам. Медонед ки ширкати Атомида бисёр одам овардан дар кор нест. Танҳо 2 нафар мебиёрен ва дар 6 моҳ як бор харид мекунед. Ширкат беҳад имкониятҳои хуб барои занҳои ходашин додагие ки маошҳои нағз гиред. Ва аллакай шумо медонед ки духтаракҳои мо, занҳои тоҷик оиликошона гирифтаистиянд. Ва худохоҳам охири ҳамин моҳ Москва мерам ва шумо да ҳатман нишон метем процедураи иненемгирӣ ва маошгирӣ дар ширкати Атомира. ҳоло ки дер нашуда ҳамроҳи мо пайваст шавед, рақамҳо дар рӯи экран ва ҳамроҳи мо дар ширкати Атомӣ кор кунед. беҳад продуксияҳош сифати аъло доранд, дороҳош беҳад таъсир бахшанд. дер накунед духтарако. дӯстони азиз, ина маҳсулотҳои ҳамин ширкат ҳама хел таърифшон мекунанд, фикр мекунам ба таъриф меарзанд, чунки результат метиҳанд бисёриёда маъқулай. Инчунин шумо метавонед аз дороҳои ин ширкат харидорӣ кунед. хулоса ҳамкорӣ кунед, ватсапда бинависед, шумо да ҳамаша ҳам оиди маҳсулот, ҳам оиди кор хусрӯ хайрӣ мефаҳмонад. дӯстони азиз, ҳамин вақтшда мегуфтанд ки мо тут мегем ту бет. ман ҳамин масъала маънеша хушрӯ намефаҳмидам. ҳозир ман фаҳмидам, калон шудам ки мо тут мегем ту бет маънеш чия дӯсто. вақте ки мо амҷада ҳозир я одам мажда дорум соати 12 рӯшанӣ нест дар иҷа ки ман ягон ҷойсоз дар видео кунам. духтаро вақте ки мо гуфтем ки умеда да ёрдам куне, ана чиёша мондем, че номаш картаҳоша мондем, ватсапҳоро мондем ва ватсапи ман мондагӣ буд ба хотире ки вай гуфт ки япай хусусият. ман як бор ватсапи ман мондум, гуфт дар тикток ҳама гуфтанд ки шу мекунӣ ё ки гудакта мада мефурӯшӣ, мо туда пул метиҳем. карочи ҳам хеле гуфтан гуфт ман наметавонам. хавай медоне ку чӣ хеле асаби нозук дора раиса. ба ҳамин хотир ватсапи ман мондагӣ буд. бовар мекунӣ а ёрдам мекардагӣ да зангир бисёр будай. умедахон ту чанд сола, таваллуда чанд гудакота нигоҳ мекунам. умедахон ана чи ман 4 сотиқ замин метам, та мара мегирӣ. умедахон короче бардор мо қатъи гап безанем ва ё намедонам ки ватсапи ман мондагия масалан. ва менависанд, ман мегирам приоритизация мекунам. умедада мехонад не апаҷон дар кор нест, ман як бор не 2 бор шаттаи шавҳара хӯрдагӣ, ман дигар намехоҳам шаттаи шавҳар. бо ҳатто одамое буданд ки апа бардор бо намебардорам, бо галасавой рой мекунанд, тел мегӯям ки апа яҷурам короче зангирай, агар розӣ бошӣ короче бигирата. гудакота нигоҳ мекунад. умеда бо галасавой умеда дарои мекунад. умеда не дар кор нест бо ин. апа савоб мегирӣ, ҳамҷурай мара бигир. хулоса зангиро ҳама қа бисёр пайдо шидаанд. айёрдам кунода зангиро бисёр пайдо шидаанд. оказывается ҳама зан мекуфтиянд. ман бовар надоштам ки иқа потоки зангир пайдо мешавад. вақте умеда гуфт ватсапи ман намонед, ватсапи худтон намонед, ман да бисёр ҳам хеле предложения мекунанд. ман кори худам як сол мондагӣ зангироро отвечат мекунам ки не раҳмат, ман 2 бор шатта хӯрдагӣ, хай чӣ кунам ки ватсапи ман мондагӣ. хулоса намиха дӯстони азиз, илтимос оиди зангирӣ дар умеда нанависед. хуб зан шу намекунам, ба фикрам 2 бор шаттара хӯрда, ё ба фикрам ягон 3-4 сол дар кора пауза ки шаттаҳо аёдаш бироя. баъд ман хиёл мекунам бавай шу мекунам. ба ҳамин хотир худтон азоб натиҳед. ман ҳар я навистагитон роӣ кардагим шу. агар хоҳем ман галасавои вай скриншот мекунам, мемонам ки не апаҷон ман шавҳар намекунам. хат предложениҳои нақсша роӣ кардагим. не ки каждый 4-ти зангир. бовар кунед ҳар я мардако хел сураташон так лавни мебинӣ зангир ман мегирам, та ман нигоҳ мекунам. не ки хиёл мекунам. ва дӯстои азиз, ман хиёл мекунам ки як занака қатъи 3 гудак гирифта нигоҳ кардан кори осон нест. пешакӣ зангиро хушрӯ фикр кунед. 3 кӯдака шумо бояд нигоҳ кунед.
Она бо мумкин ки ЗАГС гуфт, барои ки гуфт як кас вайда предложение карда, и ЗАГС гуфта, мефтани ма ЗАГС карда наметонам. Она бо я хонавдар, хонондан ояндаш, ман фикр мекунам ки пеш ай резко предложение зангири кардан, хушрӯ фикр кардан дар кори ояндаша, мисол барои ҳамин тарсима нашавед зангиро умедаволи шукн нестай. Она ёрдам кардани бошеша амҷа рақами карташ мондагӣ буд Душанбе Сити ва Алиф пайваст ба рақами карташ метавонем ёрдамаш кунем. Ана мехе дӯстони азиз, давомиш дар влога мемонем. Хай влога тамошо кунем. Вай рӯз гуфтиян ки апа хусия чи ба авқоти Раҳмоналия намонӣ, ва авқота монда намешид, ва авқотам каш шашда буд, как летош реза реза шидагӣ буд. Ман гуфтам биё ба оври чи намонам авқоти Раҳмоналира. Ва ози вай рафтагия раҳдай ҳоли нарасидай аси биё бой кард авқот кунад, ҳатман блюдаи кулинарияи Раҳмоналия машмуда нишон медим. Раҳмоналия медонед чи авқот нағз метавона кунад? хон шӯрбо, шакаро, қуртова дӯст намедора, ҳамин чизо да нағзай, но хеле блюдода нет. тамошобинои азиз, чанд қаш шуд ман видео накардам, камтар серкортар будем. ирӯз рӯзи истироҳата, камтар бекортар шудем. Пагазод рӯзи фаромарза дадаш мерава, гуфтем ирӯз ҷашн гирем. Ва ирӯз ман рафтам краска кардам мома, ва он краска кунан халим ки биё миҷа часпонута хай уговаривает кадагма миҷа часпондам, гриппум кун, ба маска кардам омадам. Раҳмоналия фи дер кади зиқиде стабдам қа зиқид ки аз зиқиданша пакет дамош такси аёдам биромад зиқид. Хулоса баъд дӯстони азиз медонед чӣ шид? Баъд маскава кадагӣ омадам фуромадам, хайра пакета гум кардам, баъд таксира намедонам чанд буд чӣ буд. Ба ман райха нигоҳ дод, чикор кардин бо маска кадаг? Ани маска дӯстони азиз, ӯ видео дида будем, ман када будам. Гриппум гуфтам бо губи накада боши, гуфтаста ки ай хандара мурдам. Чӯ хали вай яке да калад зад Раҳмоналия, имина губи девонаи кокам чи да калад занам кор девонаи ма губи ай кол ман метарсам да ҳаётум губи намекунам. Ман гуфтам ки девонаи Раҳмоналия ма кол метарсам чи хали губи ба чӣ маска кадӣ мега. Охир гуфтам маска барое ки нафас гриппум давом миҷа часпон нагзара гуфта. Хулоса анам хали омадем, я торт гирифтем. Уже настроение да ёвар набуд, нагирифтем, а дигар ҷо гирифтем. Оз гуфтам Раҳмоналия ба фикр меояд ҳама торти фачтарини рӯи дунё. Мега ки чӣ ба? Гуфтам барое ки 58 сомон ай. Як торте ки вазнаш 2 кило ай. домашний 58 тем более домашний торт ҳаёташ подписчиков 58 сомон намеша ки як гала продукт меравад адруш. Оли в разрезе мебинем ай торта чӣ хеле ай. ҳай мирам сладкий намешам та анам хали дӯстони азиз, подписчико торти нархша гуфтам ҳамо карочи чок фанта кола надоре кане шамора хебир маша хора факиш бухор рафтам маша равшан у дафтар ки деража дадашта ич шам надора мега агон надора агон овардем